ҳамоно таваҷҷӯҳи мухлисони футбол ба ҳунарнамоии футболбози машҳури ҷаҳон Криштиано Роналдо равона карда шудааст, ки дар дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ бозӣ мекунад. Ин ҳафта дастаи Ан-Наср дар радифи бозиҳои суперҷоми ин кишвар бо Ал-Иттиҳод қувваоз буд ва Криштиано Роналдо бо бозубанди капитанӣ ба майдон омад. ин вохӯрии дуввуми Криштиано Роналдо дар ҳайати Ан-Насри Ар-Риёз аст. ин вохӯрӣ дар доираи даври нимниҳоии суперҷоми ин кишвар сурат гирифт ва дар хориҷи майдони Ан-Наср ҳам гузашт. инҷо футболбозони дастаи Ал-Иттиҳоди Ҷидда бисёр ҳам ҳарифи нобоб ҳастанд барои Ан-Наср ва дар дақиқаи 15-ум Ромариньо, яке аз футболбозони солдидаи бразилиягӣ дар ҳайати Ал-Иттиҳод ҳисобро дар дақиқаи 15-ум боз кард, вале ҳуҷумҳои пайдарпайи Ал-Иттиҳод хеле зиёд буд дар ин вохӯрӣ. онҳо бори дигар дар дақиқаи 43-ум дар қисми аввал аллакай ҳисобро 2-0 карданд. ҳоло Абдураззоқ Ҳамдулло аст, бозигари дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ, голи дуввумро ҳам ба самар расонид. Криштиано Роналдо ва ҳамдастагонаш дар ин рӯз натавонистанд дар муқобили ин хати ҳамлаи хеле кордидаи Ал-Иттиҳод хуб бозӣ кунанд. ба ҳар нав Криштиано Роналдо чанд маврид кӯшиши зиёд кард, ки инҷо ба дастааш кӯмак расонад, вале натавонист. Аммо ба онҳо муяссар шуд, ки дар муқобили Ан-Наср як голе ҳам ба самар расонанд. баъди омадани Криштиано Роналдо баъди ин зарбаҳои обдоре, ки ӯ мезанаду зебо ҳастанд, шумораи тамошобинон дар ҳама варзишгоҳҳо, хоҳ дар варзишгоҳи Ан-Наср ва хоҳ дар майдони дигар ба бозӣ меоянд ва варзишгоҳ пур аз мухлисон буд. ва талискаро мебинем, ки дар дақиқаи 67-ум голи ҷавобии Ан-Насрро ба нишон расонид. ҳоло як бори дигар бубинед, ин бозигари бразилиятабор ҳам яке аз бозигарони беҳтарин дар ҳайати Ан-Насри Арабистони Саудӣ аз Ар-Риёз аст. ҳуҷумҳои пайдарпайи Ал-Иттиҳод идома меёфтанд. умуман Ал-Иттиҳод, ҳоло ин голи сеюм аст, Муҳаммад Шангити дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда ҳисобро 3-1 кард ва ниҳоят Ал-Иттиҳод ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифт. аҷиб он аст, ки Ал-Иттиҳод дар вохӯрии ниҳоӣ ҳам бар Ал-Фейҳа бо ҳисоби 2-0 зафар ёфт ва суперҷоми Арабистони Саудиро болои сар бардошт. бозиҳои дигар дар пеш ҳастанд, ки аз ин ҳам ҷолибтар хоҳанд буд.